ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои густариши робитаҳои тиҷорат, ҳамкориҳои иқтисодию фарҳангӣ, вусъати ҷомъобинӣ ва раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ давоми солҳои соҳи бистсолӣ дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегӣ корҳои зиёдеро ба анҷом расонид, ки ин тадбир ба пешрафти вазъи иқтисодии кишвар мусоидат намуд. Яке аз дастоварди ин давра бунёди роҳи автомобилгарди Кӯлоб-Қалайхум аст, ки он тавассути шоҳроҳи Қароқум ҷумҳурии Тоҷикистонро ба Осиёву Аврупо пайваста масофаро ба Ҷумҳурии Халқии Хитой, Покистон, Ҳиндустон, Туркия ва уқёнусу бандарҳои ҷаҳонӣ хеле наздик намуд. Имрӯзҳо тариқи ин шоҳроҳ воситаҳои гуногуни нақлиёт ҳаракат карда молу маҳсулоти ниёзи ҷомеаро интиқол медиҳанд. Маврид ба зикр аст, ки дар ин шоҳроҳи азим бо бунёди пули байни деҳаи Хирманҷо бо дарозии 311 метр, пули байни деҳаи Кишт-Ёғук бо дарозии 298 метр ва пули болои дарёи Ниёб бо баландии 15 ва дарозии 264 метр бо дастрас гардидани конструксияи оҳану бетонӣ сохта ба истифода дода шудааст. Ин ҳама ободкориҳоро сокинон аз ваҳдату истиқлоли кишвар бахусус заҳматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муҳим арзёбӣ маънидод менамоянд. Ба иттилои сокинони ноҳияи Шамсин, Шоҳин ва Дарвоз, то бунёди ин шоҳроҳ ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба рафтуомади мусофирон монеа эҷод мегардид. Баъди бунёди роҳи мошингард мушкили ҷойдошта ҳалли хешро пайдо намуд. Дар тавозуни муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Яхчипуни ноҳияи Шамсин Шоҳин 82,5 километр роҳҳо мавҷуд буда, аз ин 46,5 километро роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ва 36 километро роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ташкил медиҳад. Тибқи нақшаи чорабиниҳои Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Яхчипуни ноҳия ба давраи тирамӯ зимистони солҳои 2025-2026 омодагӣ ҷиддӣ дида, дар баробари таъмири техникаҳои мавҷуда роҳи байналмилалиро таъмири ҷорӣ намуда, барои пешгирии хавфу хатарҳои офати табиӣ ва рахнашавии соҳилҳо дар километри 247-уми дарёи Худхам тоза кардани дарёи мазкурро анҷом медиҳанд. 9 адад техникаҳои пуриқтидор барои бартараф кардани ин сангшағал гирд овора шуданд. аз ҷумла як адад булдозер, як адад экскаватори тасмачарх, 3 адад автомашини боркашони Фусо, як борбадраки худфарор, як адад автомашини манипулятор ва дигарҳо. дар заминаи вусъати чунин корҳои созандагию бунёдкорӣ аз ҷумла таҷдиду навсозии роҳу пулҳо вазъи иқтисодию иҷтимоӣ боз ҳам беҳтар ва ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт ба дохилу хориҷи кишвар таъмин хоҳад гардид.